ассалому алайкум бародарҷонон, созай хубай, саломатӣ ва зиндагиё хубай. ҷонум фидои ҳамат. Ина ман хеле одам шидам. Худоро шукр меҳнат кардам, ҳаракат кардам. Баъдаи ҳамин 10 рӯз хеле баақл шидам. ҳазор рамад, ҳазор рамад. ҳамун духтаре ки маҷбур кардӣ ман дашном кардам, запис кардӣ пардов, тидам раҳмат ҷоном. Ҳо, ту сабаб шидӣ ина. Худоро шукр, худоро шукр. Метавонӣ ки личкада номеруто нависи худат табо раҳмат бугум. Номат Муниса буд, Аниса буд, Нафиса буд, Самбуса буд, Самбуса. Точно охираш сабуд. О ҷонам, тидам раҳмат. Инам хел. Баъд ҳамун боям мад аз зур фоида кардам. Бисёр удар ҳами кала дар асид. Ги ҷое намерасид да. Ҳами баъд ҳамун боям хеле баақл шидам да. О, ҳами сарда бисёр удар расид. Раҳмат. Назбонен ҷонум фидои ҳамат. Ассалому алайкум. Дар ҷое бошон, сартон баланд боша, сари душманотон хам боша.